Алвидоъ эй моҳи Раҳмони Раҳим, баста дар ту ҷумла дарҳои ҷаҳим. Алвидоъ эй моҳи Ғуфрон, алвидоъ, моҳи озодӣ зи нирон, алвидоъ. Алвидоъ эй моҳи аҷри беҳисоб, аҳли дил ро аз ту садҳо фатҳи боб. Моҳи ёрӣ бар фақиру бар ятим, омадӣ аз боғи роҳат чун насим. Алвидоъ, алвидоъ эй моҳи Раҳмони Раҳим, баста дар ту ҷумла дарҳои ҷаҳим. Алвидоъ, алвидоъ эй моҳи Ғуфрон, алвидоъ, моҳи озодӣ зи нирон, алвидоъ. Алвидоъ эй моҳи Раҳмони Раҳим, алвидоъ эй моҳи Раҳмони Раҳим, баста дар ту ҷумла дарҳои ҷаҳим. Алвидоъ эй роҳату ороми ҷон, боз бар ту ҷумла дарҳои ҷинон. Алвидоъ эй моҳи тасбеҳу дуо, алвидоъ эй моҳи қурби кибриё. Алвидоъ эй моҳи Бадр, эй моҳи Қадр, ошиқонро равшан аст нури ту садр. Алвидоъ, алвидоъ эй моҳи Ғуфрон, алвидоъ, моҳи озодӣ зи нирон, алвидоъ. Алвидоъ, алвидоъ эй моҳи аҷри беҳисоб, аҳли дил ро аз ту садҳо фатҳи боб. Алвидоъ эй доруву дармони ҷон, ташнаи файзи ту рӯҳи ошиқон. Меравӣ ту аз бари мо бо шитоб, мо зи кӯтоҳии худ дар изтироб. Ҷумла мегӯем бо қалби ҳазин, алвидоъ эй рукни исломи мубин, алвидоъ. Алвидоъ эй доруву дармони ҷон, ташнаи файзи ту рӯҳи ошиқон. Меравӣ ту аз бари мо бо шитоб, мо зи кӯтоҳии худ дар изтироб. Ҷумла мегӯем бо қалби ҳазин, алвидоъ, алвидоъ эй рукни исломи мубин. Сабр кунед. Баъди ҳар мушкилие осонӣ аст. Рисолае аз китоби мусалмон бояд парҳезгор бошад. Бидонед, ки Худованд баъди ҳар гуруснагӣ фаровонии неъмат ва баъди ҳар ташнагӣ серобие офаридааст. Баъди бемории ҳатто дароз шифо ва баъди шаби сиёҳ субҳи босафое шуморо мунтазир аст. Аз торикии шабу гуруснагиву ташнагӣ ва балои ғам махӯред, зеро баъди ҳар балое осоиштагиву оромӣ аст, ки Парвардигори оламиён пеш аз он ки шуморо офарида бошад, дар тақдироти шумо навиштааст. Аз ноумедиҳо басе умед аст. Поёни шаби сиёҳ сафед аст. Агар балое ба сари шумо омад, ба сӯи Худованд туршрӯӣ накунед, зеро Парвардигор меҳрубону латиф аст. Пеш аз он ки балое ба сари шумо ояд, Худованди кариму раҳим ғами шуморо хӯрдааст. Иброҳими Халилро оташ насӯзонид. Худованд оташро барои ӯ гулистон гардонид. Худованд Мусои Калимуллоҳро ба баҳр афканд, аммо ӯро ғарқ накард. Пайғамбари охируззамон ҳазрати Муҳаммади Мустафоро ба ғор бурд, аммо ӯро сиҳату саломат нигоҳ дошт. Парвардигори бахшояндаву меҳрубон бандагони худро дӯст медорад. Онҳоро бо офату балоҳо имтиҳон мекунад ва аз балоҳо худаш онҳоро нигоҳ медорад. Инсони оқил ҳамеша умедвор аст, ки иншоаллоҳ баъди мусибат осоние пайдо мешавад ва Худованд роҳи дигареро барои ҳал ва ё раҳоӣ ба ӯ нишон медиҳад, зеро ҷое ки мушкиле истодааст, ҳатман осонӣ ҳам он ҷо ҳаст. Инсони мусалмон бояд ҳамеша ҳоҷатҳояшро аз Худованди Карим дархост намояд ва рӯ ба сӯи ӯ биёварад. Дар ҳама ҳолат, дар сахтиву осонӣ, дар машаққату роҳат, дар ғаму хурсандӣ, дар бадиву некӣ ба сӯи Худованд даст бардорад ва аз чашмонаш ашк ҷорӣ шавад ва аз остони ҷалолаш дур нашавад. Бо ихлос ва бо умеди комил дафъи ҳар мушкилиеро аз ӯ ҷӯё шавад. Агар инсон бо ин ихлоси тамому боварии комил аз Худованд дархости ҳоҷаташро бихоҳад, дар ин ҳол мадади Худованд ҳозир мегардад. Ҳатман ёрии Парвардигор ба сӯи шумо мешитобад ва мушкилиҳо ҳал мешаваду гиреҳҳо кушода, ғамҳо дур шуда, балоҳо бартараф мешаванд. Оре, мададу меҳрубонии Аллоҳ Таоло ҳамеша бо мову шумост. Инро дар дили худ муҳр бизанед, ки ҳатман ёриву дасти мадади Худованд сӯи шумо ҳамеша дароз аст. Аммо барои расидан ба меҳрубонӣ ва кӯмаки Худованд чанд шарт дорад, ки онҳо бояд риоя шаванд. Саросемагӣ накунем дар қабул шудани дуо ва дуо карданро тарк накунем ва нагӯем, ки ҳарчанд дуо кардам, Худованд мушкиламро ҳал накард. Пайғамбари гиромӣ саллаллоҳ фармудаанд: дуои ҳар банда қабул мешавад, модоме ки саросема нашавад ва дуоро тарк накунад. Ҳатман рӯзе мерасад, ки дуои банда қабул мешавад, аммо касе ки дуо карданро тарк мекунад, монанди касест ниҳолро мешинонад, вале мунтазири мева гирифтанаш намеистад. Илтиҷову зориву тавалло. Охир Худованд бузургу тавоност, мо заифу нотавон. Пас чаро заъфи худро пеши Худованд баён ва арз надорем? Аммо ин зориву тавалло низ бояд бо ихлос бошад. Дар ин сурат ҳатман боварӣ дошта бошед, ки дуои шумо қабул мешаваду халос. Пас дар он сурат шумо метавонед ба қуллаи мурод бо таваллову зории худ бирасед. Дар ҳадиси набавӣ омадааст, ки Худованд шахсони зориву таваллокунандаро дӯст медорад. Пок будани анвои ғизои хӯрок ва пӯшок. Чун касе ҳаром мехӯрад ва ҳаром мепӯшад ва аз моли мардум парҳез намекунад, дуои ин гуна шахс қабули даргоҳи Худованд нест. Пас ҳангоме ки даст ба дуо мебардоред, тани худро бо таҳорат пок кунед ва дар вақти муносиб рӯи ҷониби қибла намуда худро шикаста гиред. Назди Худованд хору залилии худро иқрор шавед ва кибру ғурурро аз сари худ дур намоед. Гуноҳи кардаи худро ба гардан бигиред. Талаби омурзиши гуноҳатонро аз Худованд дар ҳангоми дуо кардан ба забон биёред ва ба ӯ ҳамди бепоён гӯед ва ба Муҳаммади Мустафо саллаллоҳ салавот бифиристед. Ва дар охир ҳар масъалае ё мушкилотеву ҳоҷате дошта бошед, пеш биёваред ва такрор ба такрор аз Худованд ёрӣ бипурсед. Зеро ғайри Парвардигор касе наметавонад муроди мову шуморо ҳосил бикунад ва касе наметавонад балоҳоро ба ғайри Аллоҳ таоло дафъ кунад. Пас лозим аст, ки дари иҷобату ҷалолати Худовандро мустамандона бикӯбем. Боз наистем, ашк аз дидаҳои дил биафшонем ва лутфи Худоро интизор шавем ва дар дил боварӣ дошта бошем, ки ҳатман Парвардигори баландмартаба ба мо дасти ёриву лутфро дариғ намедорад. Бовар ва эътиқод дошта бошед, ки Худованд қабули ниёзу дархосту дуои бандагонашро дӯст медорад. Зеро дар Қуръони Маҷид мефармояд: дуо бикунед маро, истиҷобат мекунам шуморо. Сураи Ғофир, ояти 60. Чунин дуо кардан лозим аст: Худовандо, мепурсем туро бо номҳои бузургат ва ба сифатҳои волою олиқадрат ҳоҷати ҳоҷатмандонро раво гардон. Беморони бистариро саломатӣ ато фармо. Мазлумони зиндониро озодӣ бахш. Барои мо саодатмандии дунё ва охиратро насиб гардон. Моро аз оташи дардноку Сӯзони дӯзах нигоҳ бидор. Дилҳои моро бо муҳаббати динӣ покат мустаҳкам гардон ва имони моро пурқувват намо ва ҳаргиз моро ба балои гумроҳӣ мубтало макун, эй ҳидояткунандаи беҳтарин.